дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон маҷлиси тантанавӣ ва конференсияи илмии назаравӣ таҳти унвони 30 соли созандагӣ бо пешвои миллат бахшида ба 30-солагии иҷлосаи 16-umi шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. Сароғоз раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд Зуфар Исмоилзода сухан карда таъкид дошт ки иҷлосаи 16-umi шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ки аз 16 ноябр то 2 декабри соли 1992 дар қасри Арбоб баргузор гардида буд, иҷлосаи таърихӣ буда боиси ифтихори ҳар шахси ватандосту худогоҳ мебошад. Замоне ки иҷлосаи 16-umi шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мешуд, бисёр ҳассос буд. Дар он рӯзҳо ашхосони ҷудоихоҳ бо мақсади расидан ба ҳадафҳои сиёсию иқтисодӣ мардумро ба майдонҳо кашида миён онҳо ҷанг барпо менамуданд. мо шукрона мекунем аз ҳамин иҷлоси 16-umi шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон, махсусан ҷавонон баргаштаю баргашта ба таърихи гузаштаи худамон, аз он ҷумла таърихи не чандон дур ки қариб буд ки миллати тоҷик ба нисфи нобудӣ равад, гаштаю баргашта хоҳем кард. ин дарси ибрат аст барои ҳар яки мо. он қарорҳое ки иҷлоси 16-umi шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон қабул кард, он матонат, ҷасорате ки вакилони иҷлоси таърихи шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон давлати 12-ум карданд ва он хизматҳои бузурге ки пешвои муаззами миллат дар ҳамин иҷлосе сарбари давлат интихоб шуданду аз рӯзҳои аввалашон кӯшиш ба он карданд ки дар тоҷикистон сулҳ бошад, тинҷӣ бошад, ором, субот бошад ва мардуми тоҷик ҳам мисли дигар давлатҳо зиндагии худашро таъмин кунад, созад, пеш равад. дар идомаи конферонс профессори донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Боҷон Ғафуров Нуралӣ Нурзод ҳарф зада аз рӯзҳои сахту сангини он рӯзҳо ки дар он айём ӯ донишҷӯ буд нақл кард. Гуфт ки дар натиҷаи бесарусомониҳо донишҷӯён аз илм дур монданд. ӯ гуфт ки дар иҷлосаи 16-umi шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон сухан дар бораи масъалаи ҷиддӣ нигоҳ доштани якпочагии Тоҷикистон мерафт. ин аст ки масъалаи мазкур кори асосии иҷлосия буд. маҳз дар чунин вазъият қувваҳои солим ва иштирокчиёни иҷлосия тавонистанд муттаҳид гардида эҳёи давлати миллиро рисолати муҳими иҷлосаи 16-umi шӯрои олӣ шуморанд. мо хушбахт ҳастем ки истиқлоли ҷавонии мо бо истиқлоли миллат пайванд ёфт. Соли 1991 мо ба курсии донишҷӯ нишастем, вале мутаассифона он ҳама рӯйдодҳое ки дар таърихи давлатдории миллии мо дар сароғози ин истиқлол ба иттифоқ афтод, на рости имкон надод ки мо он лаҳзаҳои ширину шакрини донишҷӯя эҳсос кунем ва аз ҳамин рӯзҳои соли 1991 ва албатта аз рӯйдодҳои таърихи шумо медонед ки мушкилоти зиёди ба қадри сиёсӣ, иқтисодӣ ба миён омаданд ва ҳатто аз аввалин рӯзҳое ки мардум ба баъзе гурӯҳҳои манфиатхоҳ солҳо ҳатто дар замони шӯравӣ омодагӣ медиданд, ба майдонҳо кашидан, қурбонии асосӣ донишҷӯ буданд. бояд гуфт ки дар конферонс зиёда аз 60 маъруза шунида шуд. идомаи конферонси мазкур дар толори донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Боҷон Ғафуров баргузор гардид. дар ин конферонс 50 маърузаи дигар ба ҳозирин роа гардид. гуфта шуд ки бахшида ба ин сани муҳим дар гӯшаву канори вилоят чорабиниҳои гуногун баргузор мекарданд. гузориши Саид Мухтор Сайданвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии хабар.